Салом, барномаи Ахбори Озодӣ бо хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон пешкаши шумо мешавад. Имрӯз 8 апрел аст. Ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳои рӯз. Ҳимояти навбатии Максим Шевченко, журналист ва сиёсатшиноси рус, аз ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон Иззат Амон. Аз маҷлисгоҳ ба комиссариати ҳарбӣ, ҳуқуқшиносон ҷалби омӯзгоронро аз мактаб ба хидмат ғайриқонунӣ меҳисобанд. Қонун дар таҳрири нав қабул карда бошад, вале тартиби даъвати шаҳрвандон ба хизмати ҳарбӣ иваз нашудааст. Чаро тоҷикон қасамхӯриро нишонаи дурӯғ медонанд ва ё чӣ гуна савгандхӯрӣ дар ҷомеаи Тоҷикистон ба як одати ҳамарӯза табдил ёфтааст? Мегам, модарам ба ҷои занам қасамҳои безеб, бисёр қасамҳои безебанд. Максим Шевченко, хабарнигор ва сиёсатмадори рус, бори дигар ба ҳимоят аз Иззат Амон, ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон, ки аз шаҳрвандии Русия маҳрум ва дар Тоҷикистон дастгир шудааст, изҳорот дод. Ӯ дар наворе бо хитоб ба намояндагони созмонҳои чапгаро дар Русия, ки миллигаро ҳастанд, гуфт: Иззат Амон як шаҳрванди Русия буду бе ҳеҷ муҳокима ба Тоҷикистон супурда шуд, аммо касе садо баланд накард. Шевченко дар ин навор гуфт, ҳоло мумкин аст ӯро дар Тоҷикистон 14 сол зиндонӣ кунанд, барои он ки ӯ аз ҳаққи муҳоҷирон дар Русия дифоъ мекард ва талош дошт ба зидди истисмори онҳо профсоюз ва ё иттифоқи касаба ташкил кунад. Ёдовар мешавам, ки Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон гуфт, Иззат Амон аз рӯзи 27 март бо гумони қаллобӣ дар боздоштгоҳе дар Душанбе аст, иддаое ки пайвандони Иззат Амон рад мекунанд. Рӯ меорем ба масъалаи даъвати наваскарон ба хизмат дар артиши Тоҷикистон, ки аз 1 апрел оғоз шудааст. Ҳангоми ҳар як мавсими даъват дар шабакаҳои иҷтимоӣ даҳҳо видео пайдо мешаванд, ки дар онҳо ҷавононро дар кӯчаҳо дастгир карда, ба мошинҳо тела медиҳанд ва ба самти номаълум мебаранд. Ин навбат бештари шикоятҳо аз омӯзгорону донишҷӯён ва магистрҳо мерасанд. Ҷузъиёт дар гузориши Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло. Ин омӯзгор чанд рӯз мешавад ба назди шогирдонаш намеравад, ба кӯча ҳам намебарояд, то ба қавли худаш мавриди аблава қарор нагирад. 5 рӯз пеш ӯ бо ҳамкасбони ҷавонашро, ки дар яке аз мактабҳои шаҳри Душанбе дарс медиҳанд, ба маҷлисе даъват кардаанд. Маҷлис хабар карданд дар муассисаҳо. Ҳама муаллимои ҷавон хестанд, ба маҷлис рафтанд. Мо ҳам ба яке аз муаллимои ҷавон хестем, ба маҷлис рафтем. Якта шинос гуфт, ки ин маҷлис фикр мекунам, вообще дар ин маҳал маҷлис мумкин нест, охир дарс ай. Ман онҷа гашта ба хона омадам, дигар кор нарафтам, ҳамроҳам ҳамаш рафтанд. Рафтанд, даромадан маҷлис, духтарҳоро ҷавоб додану бачаҳоро ҳамаро гирифта дар газет бор карда бурданд. Як чанд рӯз қаблаш дар донишгоҳҳо маҷлис шид, ҳамин чиз рафт. Ҳамкурсҳои мо буданд, мисол, ки бурдан моро маҷлис хабар карданд, аз ҳамонҷа се газелда бор карда бурдан аз даруни зал. Ба ҳамон хотир уже дили ман вай рафт, ки ҳамешам ба мисли ҳамон дигарош ҳаста, ки мисол ами як нақша инаша. Даъвати омӯзгорони ҷавон ба артиш бо шеваҳои нав, ба қавли ин ҳамсӯҳбатамон, ба кору нақшаҳои онҳо таъсир гузоштааст. Бисёри мақолаву чизҳоямонро аз кор мегирифтем, аз таҷриба бояд менавиштем, баъд корҳои илмимонро бояд менавиштем. Мисол, китоб доштан дар кор, аз китобхонаи миллӣ рафтан дар кор, кори осон нест. Мисол, 120 саҳифа мақсад мақола вай навиштан дар кор, кори илмӣ навиштан дар кор, рисолаи магистрӣ ура намешавад, дар хона шиштан намешавад ку. Бори аввал ин намуна мақсад аблава гуфтанашон намефаҳмем. Рӯзи 1 апрел даъвати баҳорӣ ба артиши Тоҷикистон бар асоси қонуни нав дар бораи хидмати ҳарбӣ оғоз шуд. Бо гузашти як ҳафта аз шурӯи ин маърака, нахустин шикоятҳо низ аз ҷалби иҷбории ҷавонон ба артиш ва ё сарбозшикор садо медиҳад. Ин дар ҳолест, ки гуфта мешуд, ин тарҳ ба масъалаи даъвати ҷавонон ба артиш беҳбудӣ меорад. Бархе аз ҳуқуқшиносон ҷалби омӯзгоронро аз мактаб ба хидмати ҳарбӣ ғайриқонунӣ ҳисобида, мегӯянд, набояд аз чунин усулҳо кор гирифта шавад. Ҳарчанд ки қонун дар таҳрири нав қабул карда бошад, вале тартиби даъвати шаҳрвандон ба хизмати ҳарбӣ иваз нашудааст. Яъне бояд даъватномаҳо 5 рӯз пеш аз ба нуқтаи даъват ҳозир шудани даъватшавандагон супорида шавад. Яъне ин тартиб тағйир нашудааст ва бояд ин тавр бошад. Аз ҷалби иҷборӣ ба артиш бо шеваҳои гуногун на танҳо баъзе омӯзгорон, балки магистрон низ шикоят кардаанд. Дар ҳамин ҳол Вазорати дифои Тоҷикистон мегӯяд, ба онҳо шикоят ва ё муроҷиат аз ҳолатҳои ба қавли аблава нарасидааст. Инҷа як мушкилот ҳаст, ки масалан баъзе шаҳрвандо аз маҳалле ки дар ҷое ки зиндагӣ мекунанд, маҳалли зисти худро иваз мекунанд, дар қайд намемонанд. Яъне инам риоя накардани талаботи ҳамин қонун дар бораи ӯҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ. Вақте шаҳрванд макони зисти доимиро тарк мекунад ба дигар минтақа, масалан, ё ки дигар маҳал барои истиқомати минбаъда, дар ваколатҳои мақомоти корҳои дохилӣ медорад тибқи талаботи қонун дар бораи ӯҳдадории ҳарбӣ, ки вая пайдо кунад, ҳозир кунад. Ҳамсӯҳбати омӯзгори мо чунин иддаоро рад мекунад ва мегӯяд, дар қайди макони зисташ аст, вале бо далели бад будани вазъи саломатиаш имкони хидмати ҳарбиро надорад. Дар Тоҷикистон дар ду навбат, баҳор ва тирамоҳ, ҷавонони аз синни 18 то 27 соларо барои хидмат дар артиш ҷалб мекунанд. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Шумо барномаи хабарии радиои Озодиро тамошо доред. Имрӯз дар ҷаҳон ҳамчун рӯзи лӯлиён ёд мешавад. Дар Тоҷикистон ҳазорҳо нафар аз ақаллиятҳои лӯлӣ зиндагӣ мекунанд. Ҳамкори мо Маҳмудҷон Раҳматзода бо рӯзгори онҳо дар вилояти Хатлон ошно шудаву зиндагиашонро дар филми мустанаде ба риштаи тасвир кашид. Ина мисол ай урусия омагия ҳаст, ай тоҷико ҳаст, ай моҳо тоҷико гирифтагиян, зиндагӣ мекунанд. А бале, мо дода ин районда мерем, ҳама салом алейкум, ошно, ин қучоқ мегиранд, меоянд, медуроянд, мебуроянд, ягон майда хел намекунанд. Ана иҷа як фақат якта кор, фақат ҳам талбидан, анам талбидан. Мисол мега ки ина ҷугӣ мега, набоша мора ягон кас, ягон ту усбра исне, ягон нисбат ай тоҷико мора қати мо созанд, ҳама одамо қати. Ина бозор дамерем, агар ягон чиз қардор шид, ягон даркор шид, метан. Мисол шаб соати 12 шаб да бошам, ки ҳама таксиҳо ё одамо меоянд, кору моро буд мекунанд. И хеле чӣ мегӯянд, миллатпарастӣ гуфтагӣ гап нест, нест, и хеле нест. Не ки иҷа фақат ин ҳами номи моро пас кагиай, агар бобогӣ гуфта, ин ҳами гадоӣ, талбандагӣ дигар. Филми мустанади Маҳмудҷон Раҳматзода ба зудӣ дар Озодӣ видео ютюб гузошта хоҳад шуд. Шӯъбаи корҳои дохилии Панҷакент як мардро бо иттиҳоми ба марг расонидани ҷавоне боздошт карданд, ки бо духтари оиладори ӯ суҳбатҳои ошиқона доштааст. Ин мард дар пайи шикояти аъзои як оила дар шаҳри Панҷакент, ки иддао мекунанд барои муносибатҳои ошиқона писари 22-солаи онҳо Бахтиёр Холовро латту кӯб кардааст ва ӯ дар бемористон фавтидааст. Талошҳои мо барои гирифтани назари пайвандони ин зан то ин дам бенатиҷа буд. Пайвандони ҷавони фавтида аз мақомоти интизомӣ талаб доранд, ки қазияро ҷиддӣ таҳқиқ кунанд ва ба гуфтаи онҳо омилони дигари марги писарашонро низ ба ҷавобгарӣ бикашанд. Бинандагони азиз, радиои Озодӣ ба зудӣ таҳқиқеро дар бораи ҳаққи фурӯши билети ҳавопаймоҳо ба Русия нашр мекунад, ки рӯзҳои ахир талабот ба онҳо фавқулода зиёд шудааст. Нархҳо низ ба гуфтаи муштариён осмонӣ ҳастанд. Таҳқиқу санадҳои расмӣ нишон дод, ки фоида аз фурӯши билетҳоро афроде ба даст меоранд, ки аз атрофиён ва ё хонаводаи раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон ҳастанд. Порчае аз онро ҳамроҳ мебинем. Сабаби ба агентии алоқаи ҳавоӣ додани ҳаққи фурӯши билет, ба гуфтаи ширкат, назорат бар қимати билетҳост, ки худсарона боло набаранд. Вале санадҳо аз манобеи боз ва таҳқиқоти радиои Озодӣ нишон дод, ки сабаб зоҳиран дигар чиз аст ва тааллуқ доштани он ба афроди бонуфуз ё хонаводаи раиси ҷумҳурии Тоҷикистон. Ин санади агентии рушди коғазҳои қиматноки Тоҷикистон аст, ки нишон медиҳад Таҳмина Раҳмонова, духтари Эмомалӣ Раҳмон, соҳиби аслии ҷамъияти саҳомии агентии алоқаи ҳавоӣ аст. Дар ҳамин санад ҳамчунин омадааст, ки Зарифбек Давлатов, шавҳари Таҳмина Раҳмонова, аз соли 2013 шахси бонуфуз дар ҳайати саҳомони агентии алоқаи ҳавоӣ шудааст. Дар ин ҳуҷҷати расмии Кумитаи андози Тоҷикистон дида мешавад, муассиси агентии алоқаи ҳавоӣ Таъмина Раҳмонова ва раиси ширкат Зарифбек Давлатов ҳастанд. Кори ширкат ҳам фурӯши билети ҳавопаймо зикр шудааст ва сармояи оинномавиаш тақрибан 200 000 доллар будааст. Ёдовар мешавам, видео ҳамзамон дар вебсайти Радиои Озодӣ, дар ҳамин канали Озодӣ видео дар Ютуб ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Инстаграм ва Фейсбук соати 5 ба вақти Душанбе ва соати 3 ба вақти Москав нашр мешавад. Қасам хӯрдан, ки ҳанӯз 5 соли пеш аз тарафи Вазорати фарҳанг яке аз анъанаҳои шифоии фаъол дар Тоҷикистон эътироф шуда буд, зоҳиран ҳоло ба як дарди сар табдил шудааст. Рӯҳониёни тоҷик мегӯянд, савганд ба номи Худову Расул дар тиҷорат ва дуду гирифт дигар ба кор намеравад ва мардум акнун барои ба даст овардани бовари дигарон қасами зан талоқ ё чизҳои монанди ин медиҳанд. Чаро қасам хӯрдан дар Тоҷикистон ба як кори оддиву маъмулӣ табдил шудааст, дар гузорише аз ҳамкоронамон мефаҳмем. Баъзе аз сокинони шаҳри Душанбе мегӯянд, ки ба ҳудаю беҳуда қасам намехӯранд, аммо бо итминон мегӯянд, ки бисёр вақт аз забони дӯстону наздикон ва дар кӯчаҳо савганд мешунаванд. Ба хусус ба гуфтаи онҳо, тоҷирону ҷавонон барои ба даст овардани бовари мардум бо номи Худо қасам мехӯранд. Чанде аз роҳгузарон дар Душанбе гуфтанд, ки баръакс савганд барои бисёриҳо аломати дурӯғгӯӣ шудааст, яъне касе ки ба чизе қасам мехӯрад, пас мехоҳад фиреб диҳад. Бале, ҳамин савдогарорам қасам мехӯранд, ки мисол ҳамин сифат агар оригинал боша ё ки сифаташ паст боша, мегӯянд ҳамин оригинал аст ё ки чи аст, мегӯянд ки қасам ба Худорам қасам мехӯранд. Лекин медонам, ки қасам мехӯранд, лекин кори нағз намекунанд. Қасам мехӯрам ба талоқ, ба заншон, ба фарзандошон. Хеле бисёр хушнавидагӣ, бисёрам хеле аккурат қасам мехӯрам. Со мегӯям, модарам ба ҷои занам қасамҳои безеб, бисёр қасамҳои безеба. Шунавидагӣ? Аз кӣ? Аз бисёр рафиқҳо, аз бисёр дӯстҳо, аз бисёр одамо шунавидагӣ. Бисёр рози ман ҳамин лично ман як аз қасам хӯра бовараш намекунам, мегӯям зина чи дурӯғам мега қасам хӯрдааст. Ҳамин беқасамам мегӣ ҳо правильно ки рост мегуфта, қасам нахӯрда. Дар Маркази Исломии Тоҷикистон мегӯянд, савганд хӯрдан ба як кори оддӣ табдил шудааст ва бинобар ин рӯҳониён маҷбур шуданд чунин рафтори мардумро маҳкум кунанд. Мутаассифона имрӯз дар ҷомеа мо мебинем, ки ҳатто баъзе афрод, ки аз ҷумлаи яъне як рафтори бисёр қабиҳ аст, ки ҳатто модарони худро дар ҷои ҳамсарони худ қарор медиҳанд, дар ҳолате ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам таъкид карданд, ки эҳтиром кун модаратро, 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 баъд аз он падаратро. Бо вуҷуди ҳамин баъзе афроде, ки албатта ин аз фарҳанги мо нест ва мардуми мо ба ин нафрат дорад ва хусусан қасам хӯрдан ба номи падар ё модар аз нигоҳи шаръӣ мамнӯъ аст. Масъулони Маркази Исломии Тоҷикистон аз он нигаронанд, ки қасам ба номи Худо низ ба як сухани оддӣ ва беқадр табдил шудааст ва бадтар он аст, ки дигар эътимодро ҷалб намекунад. Албатта қасам хӯрдан дар шариат билкул маъ нест. Ҳолатҳое мешавад, ки ҳолатҳои истисноӣ аст. Баъзе ҳолатҳое аст, ки даъвогар яъне қабул намекунад, эътибор намекунад. Дар ин ҳолат маҷбур мешавад, ки он нафар ба номи Худованд қасам бихӯрад, то ин ки тарафи муқобилро ба ин чиз розӣ кунонад. Рӯҳониёни расмӣ дар Тоҷикистон гуфтанд, ки дар фикри муҷозоти қасамхӯрон нестанд, балки кӯшиш доранд тавассути суҳбатҳо дар масоҷид мардумро тарбият кунанд. Ва моҳи Рамазон дар Тоҷикистон 13 апрел оғоз мешавад. Дар ин бора Афшин Муқим, сухангӯи Кумитаи дин, ба Радиои Озодӣ иттилоъ дод. Шӯрои уламо, ягона ниҳоди содиркунандаи фатво дар кишвар, нисоби закотро 25 000 сомонӣ муқаррар намудааст, ки аз он 625 сомонӣ закот дода мешавад. Ин хабари охири барномаи имрӯз буд. Ташаккур аз якояки шумо, ки то ин лаҳзаҳо моро ҳамроҳӣ кардед. Хабару гузоришҳои дигарро чун ҳамеша метавонед дар сомонаи Радиои Озодӣ бихонед. Гузоришҳои видеоӣ дар Озодӣ видео гузошта мешавад. Фардо бо хабарҳои нав дар хизмати шумо қарор мегирем. Худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдор.